қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз дастовардҳои муҳими даврони истиқлолияти давлатӣ ба ҳисоб рафта, дар назди ҳайати шахсӣ барои ҳифзи амниятту оромии давлат ва ҷомеа, пойдории аркони давлатдорӣ ва таъмини зиндагии осоиштаи мардуми шарифи кишвар вазифаҳои муқаддасу пуршараф гузошта шудааст. Мусаллам аст ки адои хизмат дар сафҳои артиши миллӣ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург буда, қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар як ҷавонмард ҳамчун мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат ва худогоҳиву меҳанпарастӣ хизмат мекунад. аз ин рӯ ҷавонон набояд лаҳзае ин қарзи муқаддаси хешро фаромӯш созанд ва дар ҳифзи марзу буми кишвари биҳиштосоямон ҳамеша омода бошанд. Санаи 15 сентябри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон оид ба вазъи даъвати ҷавонон ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар изҳори нигаронӣ намуда буданд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки давоми 5 соли охир ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳудуди вилоят 2288 нафар даъват гардида, 502 нафар аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ карданд. бояд иқрор шуд ки маъракаи даъват ба хизмат дар шаҳри Хорух мушкилиҳои зиёд дошт. дар давоми 5 соли охир дар шаҳри Хорух анъана гардида буд ки нақшаи даъватро асосан аз ҳисоби донишҷӯён ва сокинони дигар манотиқи ҷумҳурӣ иҷро намоянд. дар ин давра аз тарафи комиссарияти ҳарбии шаҳри Хорух ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 299 нафар даъват шуданд ки аз ин теъдод танҳо 169 нафарашон сокинони шаҳри Хорух мебошанд. ҳамзамон таҳлили 5 сола нишон дод ки аз маҳаллаву кӯчаҳои шаҳри Хорух шумораи ками ҷавонон ба сафи артиш даъват мегардиданд. дар ҳошияи дастуру супоришҳои пешвои миллат, мақомоти салоҳиятдори вилоят дар ҳамбастагӣ бо сокинони баору номуси шаҳри Хорух ки ихтиёран ташаббус нишон доданд, ҷиҳати иҷрои саривақтии супоришҳои пешвои миллат камари ҳиммат бастанд. чунин олиҳимматӣ ва дарки масъулияти ватандӯстиву ватанпарастии ҷавонони шаҳри Хорух боис гардид ки нақшаи даъват барзиёд 120% таъмин гардид. амали ҷавонмардонаи ҷавонони шаҳри Хорух барои ҷавонони дигар минтақаҳои вилоят намунаи ибрат гардида, онҳо низ ихтиёран ба комиссариятҳои ҳарбии макони зисти худ ҳозир шуданд, то ки қарзи фарзандии худро адо намоянд. ҷавонон дарк карданд ки хизмати ватан модар муқаддас аст, барои хизмати ватан сарҷамона раҳсипор гардиданд. ҳар як ҷавони шаҳри Хорух имрӯз эҳсос мекунад ки ватан муқаддас аст ва ватандорию ҳифз намудани ватан вазифаи якояки фарзандони он аст. ҳамзамон маъракаи даъват ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳияҳои Дарвозу Мурғоб дар сатҳи баланд амалӣ шуда, нақшаи даъват дар рӯзи якум ва дар ноҳияҳои Шуғнон Рӯшон дар ҳафтаи якум таъмин карда шуд. барои ман ифтихори бузург аст пеш аз ҳама аз он ки фарзанди азизи ман бо ихтиёри хеш تصمیم گرفته که یک مکتب بزرگ با نام جوانمردی، یک مکتب دلیری و شجاعت به خاطر وطن، به خاطر مادر تصمیم گرفته است که این خدمت ادا کند. боиси хушнудист ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аввалин маротиба дар даврони истиқлолияти кишварамон нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳро дар байни дигар минтақаҳои мамлакат аввалин шуда 103% иҷро намуд. ман омода ҳастам барои хизмати модар ватан. мехоҳам ки бо ихтиёри худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шавам. мардуми шарифи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ аз суханони пешвои миллат рӯҳу илҳоми нав гирифта, рисолати меҳандӯстии худро иҷро намуданд. ман модар ҳастам, фарзанди ман барои ман хизмат мекунад, барои як каси дигар хизмат намекунад, барои мардуми бегона хизмат намекунад, барои модари худ хизмат мекунад. пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ доимо таъкид менамоянд ки афсарону сарбозони шуҷои кишвар ҳамчун сипари бо эътимоди ватан дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ҳушёру зирак бошанд ва ҳаргиз фаромӯш накунанд ки фазои орому осудаи имрӯзаи Тоҷикистони соҳибистиқлол бар ивази ҷони садҳо ҷавонмардони бо нангу номуси миллат ба даст омадааст. ҳимояи неъматҳои муқаддастарину бузургтарини озодиву истиқлолият ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи муҳимтарини ҳар як фарди бо нангу номус, ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ аст.
вазъияти мураккаби ҷумҳурии исломии Афғонистон ба амнiyatu субот ва оромии ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки бо ин кишвар марзи тӯлонӣ дорад, таҳдидҳои эҳтимолӣ эҷод менамояд. аз ин лиҳоз ҳар фарди ватандӯсту меҳанпарасти ватани азизамон набояд фаромӯш созад ки хизмати ватан модар нишонаи олии шарафмандӣ ва мардонагист.